از 30 январ нишастҳои матбуотии вазорату идораҳои давлатӣ шурӯъ мешавад. оҷонсии мубориза бо фасоди тоҷикистон сабаби марги сардори шуъбаи фонди нафақаи шаҳри Панҷакентро шарҳ дод. ҳудуди 55% бекорон дар вилояти Суғдро занон ташкил медоданд. дар Қазоқистон мардум истеъфои додситони кулли ин кишварро талаб кард. аз 30 январ вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолият дар соли 2022 ба баргузории нишастҳои матбуотӣ шурӯъ мекунанд. дар ин бора оҷонси давлати Ховар иттилоъ медиҳад. ба навиштаи манбаъ, нақшаи ташкил ва гузаронидани нишастҳои матбуотӣ аз тарафи роҳбари дастгоҳи иҷроияи раёсатҷумҳурӣ аз 20 январи соли 2023 тасдиқ карда шудааст. тибқи нақшаи тасдиқшуда нишастҳои матбуотӣ 30 январ оғоз гардида 17 феврал ба охир мерасанд. зимни нишастҳои матбуотӣ ки ҳар рӯзи корӣ аз ҷониби якчанд вазорату идораҳо баргузор мешаванд, намояндагони воситаҳои ахбори омма имкон доранд ба саволу пурсишҳояшон ҷавоб гиранд. нишастҳои матбуотии вазорати идораҳои давлатӣ ягона имкони дарёфти посух аз мансабдорон аст. аммо чанд соли охир мансабдорон кӯшиш мекунанд вақти ҷудошударо бо қироати гузоришҳои аз қабл омодашудаашон ба итмом расонанд ва имкони додани савол камтар шавад. мансабдороне ки ба суолҳо посухҳои булаҷаб медиҳанд, мисли Бек Сабур, роҳбари Тоҷик Телеком ва Қудои раисҷумҳур ва Нуриддин Саид, раиси кумитаи телевизион, солҳои охир ё дар нишастҳо ширкат намекунанд ё посухро ба муовинонашон вогузор мекунанд. оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон сабаби марги сардори шуъбаи фонди нафақаи шаҳри Панҷакентро шарҳ дод. бино ба иттилои дафтари матбуотии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон, рӯзи 14 ноябри соли 2022 аз ҷониби шуъбаи минтақавии агентӣ дар водии Зарафшон тибқи моддаи 314 қисми 2 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон муқобили мудири шуъбаи назорати таъминоти иҷтимоии раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент Асадҷон Баҳромов парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. агентӣ навиштааст ки Баҳромов ҳамчун гумонбаршуда бозпурсӣ карда шуда, ҳама амалҳо нисбати Баҳромов қонунӣ сурат гирифтааст. дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда аз фаъолияти мақомоти додситонии ҷиноӣ изҳори нигаронӣ накардааст. гуфтанист 11 январи соли 2023 Асадҷон Баҳромов дар манзили зисташ дар шаҳри Панҷакент дар натиҷаи худкушӣ ба ҳалокат расид. бо нашри ин хабар расонаҳо гуфтанд, ин мард баъди бозпурсии агентии зидди фасод худкушӣ кардааст. аммо агентӣ дар изҳороти худ инро рад карда навиштааст ки инъикоси вазъият дар ин шакл тобиши иғвоангез дорад ва марги мудири шуъбаи назорати таъминоти иҷтимоии раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакент ба фаъолияти агентӣ иртибот надорад. гуфта шудааст ки аз ҷониби додситонӣ сабабҳои марги Баҳромов рӯшан карда мешавад. беш аз 7000 сокини Суғд расман ҳамчун бекор сабти ном шуданд. 54.5% ин шумораро занон ташкил медиҳанд. тибқи маълумоти расмии сарраёсати агентии омори Тоҷикистон дар вилояти Суғд, шумораи умумии қувваи корӣ дар охири соли 2022 наздик ба 439 000 нафарро ташкил додааст. аз ҷумла 287 400 нафар дар бахши воқеӣ, 151 500 нафар дар бахши хизматрасонӣ бо кор таъминанд. дар ҳамин ҳол, бино ба омор, шумораи бекорони ба қайд гирифташуда то 1 декабр 7400 нафарро ташкил дод ки 54.5% онҳоро занон ташкил медиҳанд. сатҳи бекорони ба қайд гирифташуда 0.8% қувваи кориро ташкил медиҳад. бояд гуфт, даъвои 54.5% бекорон дар вилояти Суғдро ташкил додани занон дар ҳолест ки дар аксари корхонаву муассисаҳои давлатӣ ва хусусӣ бештари кормандонро занон ташкил медиҳанд. ҳатто корҳои мардона на фақат дар Суғд, балки дар тамоми Тоҷикистон ба дӯши занон аст. аз гузориши сарраёсати агентии омори Тоҷикистон дар вилояти Суғд бармеояд ки дар ин минтақа мардон ба худ равона мебинанд худро ҳамчун бекор сабти ном кунанд, чун маоши сазовор пешниҳод намешавад.
музди миёнаи номиналӣ дар вилояти Суғд дар моҳҳои январ-ноябри соли 2022 ба 1601 сомониву 29 дирам тақрибан $155 баробар аст. гурӯҳе аз фаъолони шаҳрвандии шаҳри Алматои Қазоқистон рӯзи 23 январ пушти дари бинои додситонии Алмато ҷамъ шуда истеъфои додситони кулли ин кишвар Берик Асиловро талаб карданд. Думан Муҳаммадкарим, яке аз фаъолони Алмато, ба расонаҳо гуфта, ки мо ҳама шунидем, ки Берик Асилов омӯзгор Калас Нурпейсов ва рӯзноманигор Айгерим Тлеужановаро аъзои гурӯҳи экстремистӣ номид. моро ин ҳарфҳо нигарон кард. чаро бе содир шудани ҳукми додгоҳ дар дохили парлумон онҳоро экстремист гуфтанд? ин поймолсозии қонун аз сӯи додситон аст. дар робита ба ин талаб мекунем, ки ӯро аз вазифа озод кунанд. фаъолон ҳамчунин як фарохони онлайнӣ ҳам тартиб дода аз сокинони Қазоқистон даъват доранд, ки ба ҷонибдорӣ аз истеъфои додситони кул рай диҳанд. то ҳол наздик ба 135 000 кас зери фарохон имзо гузоштааст. Айгерим Тлеужанова ва омӯзгори фани таърих Калас Нурпейсовро дар доираи парвандаи ғасби фурудгоҳи шаҳри Алмато дар ҳодисаҳои моҳи январи соли 2022 муттаҳам мекунанд. ҳар дуи ин нафар ин айбҳоро рад карданд.